тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Бисёри шумо пурсидитон ки румтур кунед хонатон чандхонагӣ гуфта ва аввал ҷавоб медодам ҳоли ман парда нашинонҷам, ҳоли хе накарҷам, ҳоли ин нахарҷам, вай нахарҷам. Баъд фикр кардам чӣ хел ҳаст, ҳамин хел шумо ба нишон медиҳам. Чӣ хеле ки шумо медонитон 6 моҳ пеш мо хона харидем. Мо шаҳри Нижневартовскба, хона мо духонагӣ 3 этажанда. Мантаги дарба исоҷам, ман мехел коридор ва иҷа тачки ясминки муроҷиёт, прихожи, инҷа медарои курткаю сумкао везак, инҷа ваҳо меистад, кафшо меистад, болонда мана инҷанда обувҳои сезонне ва мана инҷа хел дараш дарнашанда амихел аптечкаю косметичка амихел чизо меистад, оинаша инҷа. Неки ин аз ҳамин хона мондагӣ мехоҳем нав кунем, барои ки шифонер бо ин прихожа ҷудо ҳам калон ҷоя бисёр мегирад. Хай ҳозир ба вручатка дост ва дальше инҷаш барои меҳмоно курткаю шубошна меовезем, бачаҳоя сменни обуваш ва коридор амихел тарафи дасти чап ба кухню туалет озин нишон метиҳам. Аввал зала мебинем, рост залба медароем. Зали мо мана мехел калониш аз дасти чап ҳамин кресле ки хонанда буд дута якхела ҳамин истодааст, якша партофтем, инашам худо хоҳад мепартоем ва шифонер чӣ хеле ки дидаистон мебел, шкаф, телевизор ва диван угловой. Дар бори мебело ба фикрам намегӯям, барое ки уже дар бори мебело видеом ҳаст, кадомиша харидагӣ, кадомиш амон хона буд. Инҷа ясмин иштаст. Кстати, ясмин аку резинка кадос, гера кадостагиш не. Ва ҳамон аз зал рост балкон ҳаст, мана инҷа балкон. Мехел чизо истодааст, чизои кинодаркорӣ, мехел стол, стуло, мана мехел ваяш, дараш ойнагин. Рост вай ба берин чизева дворба, ойнаш, тирезаш дворба, вая площадкая дида мешад. Намедонам баҳор шад ба фикрам ин баргона мемонад, дидам ба кӯдакоя. Буро ясмин. Ва давомаш хонаи кӯдако. Фурумроҷон, инҷа хонаи кӯдако камтар майдатар, ин хонава нигоҳ кардагинда дарозиш яхелу бориктар камтар, квадратурашам намедонам 2-3 квадрат фарқ мекунад. Ба фикрам инҷа шифонери кӯдако меистад, либосҳошон дина нишон додам детския. Мана мехел ясмин, муроҷон, ваяшон, тумбочка, стол стулошон ва намехел ин тирезе детский берим ба рои Коломба, яъне кӯчаи Коломба нигоҳ мекунад. Ами остановка, мана инҷа остановкае ки мо мерим мебинем, ин тарафаш мана инҷанда бо остановка, аз вай тарафира роддом, давомаш детский, взрослый поликлиника, любимый Оптима, магазинои ки бытовой, баъд аптека, Сбербанк, давомаш магнит, боз инҷа KFC, ман ҳамин чораҳанда ҳама чизай ҳамунаш маба маъқул хоная. Ин тарафшанда зубной, женский консультатсия ва Комсомольский бульвар ҳаст. Ҳама чиз 1 минутина 2 минутина роҳ хонава. Двора монда дута мактаб ҳаст, торговый центр мегӯяд, метизе мегӯяд, империя ҳаст ва давомаш кухня нишон медиҳам ҳозир. Хона самишоне детский ки ҳозир ба ва ҳамсояҳои дидим бисёриҳо мане хел вай кардагӣ. Ман инҷа рост коридор кардагӣ, ин тараф дар кардагӣ, хона алоҳида шудагӣ, неки ман ба ҳозир ҳаминаш маъқул. Барое ки кӯдакон мешинанд бозӣ карда, ман агар телевизор дӯстак бошам ё ягон кор дӯстак бошам, ба ҳазур
медонам, мебинам ки кӯдакҳо чӣ кор карданд, тиреза буром достиями, шӯхӣ кардостиями. Ҳай оянда лозим шавад, агар моям ҳамин хел ва мекунем, ҷудо мекунем. Дальше инҷа тарафи дасти чап ба поворот ва ман инҷа туалет душ ҳозир нишон медиҳам. Аввал кухня нишон диҳам. Инҷа кухни. Намехел кухни мо мешад нормальни майдаямне, калонамне. Пятиэтажкаоя кухниша маша мехе мешад. Мана инҷа холодильник. Ваямо папугаямо. Стул-стуламо меистад инҷа ва барои чӣ дута стул? Барои он ки кӯдакон дар худошонанда стул-стулашон ҳаст, телевизор дида мехӯранд, инҷанда авқот намехӯранд. Лекин ин чорта стуламо ваянда балконанда истодааст. Стул давомаш мана мехел вай духовка, плитка, микроволновка, амаш манам инҷа ин боло ва вая мемонам, средстваҳоя мемонам. Кӯдакон метарсанд барои ҳамин фақат ҳамин болонда меистад средстваҳо, чунки гуфта намешад. Даже боли холодильник ба як бор монам, агар вая монда, стула монда инҷа буром диҳам. Барои ҳамин фақат болонда меистад. Вай тестамез. Мана ҳамин хел кухни нормалне ҷомешим. Ҳозир ба танг не. Ин мана инҷа албатки плитка ҷудоам васе калон инҷа ва ҷо нашуд. Мана инҷанда истодааст. Аввал фикр кардам мепартом бурада, баъд гуфтам всё равно ҷомешим кухни ва танги кадосаишни пуч истад. Ягон рӯз кухня нав кунем якбора чӣ мекунем. Берин инҷаям двор ба нигоҳ мекунад. Парковка, мусор, вай детский площадка. Ҳамин хел мана дворамо. Ва дальше давомаш санузел. Санузел яъне туалету душ самишон. Мо ондагимон дахташ ҳамихе буд, лекин па проекту ҷудо алоҳида будаги, инҳо худошон накардаги. Соҳиби хона намедонам барои чӣ, ба фикрам мана инҷая кухнива даровардаги, аҳсоби мана инҷа душа майда кардаги, кухня калонтар кардаги, ҷои холодильник. Ҳамин хел медарои инҷа вай меистад, стиральная машина, мана инҷа ванна. Ремонташ мана мехел. Мо ягон ҷош барасидаги мо не, ягон ҷоша ремонт кардаги мо не. Мо специально ремонтдор кофтем, хай ремонти зӯру нею. Хотя бы онда зиндаги карда мешудаги. Кафелаш нормальне, нав ҳамаш тоза, нағз буд. Ва мана инҷа сушилкаш, инҷа стиральная машина меистад, удобне хеле, маъқул. Ванна. Болош ба мана хел вай чизе парда гирифтам. Чизе мегӯдина. Штор барои ванна. Ва мана инҷа шанда ва меистад. Шампуну ҳамин хел чизо меистад. Аз ин калидор ин дари даромад. Нав кардаги дари даромада гирдаша накну наск кардосим, ин ду тарафаша наск кардим, болош монд. Баъд обратно обоиша мечаспонем. Бино мана ҳамин буд рум-тури мо. Камтарак бошадам шумо ва снимат кардам. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, тамошо, лайк, комментария мемонед, подписатсияам фаромӯш накунед. Чӣ хел буд ҳамин хел хонае нишон додам шумо ба ман творческий одам не ки хел ҷош ба вай фасону хел баъзе мебинам блогерое ки ҳамин хел хушрӯ ва ошон видеошон света музыкаю ҳамин хел чизое дар мегиронанд. Лекин ман хел намедонам чӯ афсӯсе хел карда наметонам. Чӣ хел буд ҳамин хел нишон додам. Раҳмат, хайр, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.